Ба барномаи хабарии Радиои Озодӣ хуш омадед. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Нахуст таваҷҷӯҳ намоед ба сархати мавзӯи имрӯз, 11 сентябр. Мақомоти интизомӣ гумонбарони таҷовузи духтари 4-сола дар шаҳри Турсунзодаро боздошт намуданд. Бонки Авросиёи рушд мегӯяд, соли ҷорӣ коҳиши интиқоли пули муҳоҷирони тоҷик ба ватан рушди иқтисодии Тоҷикистонро заиф кардааст. Ва сокинони деҳаи Дарҳисор азм доранд, ки аз болои руди Кофарниҳон пул бунёд кунанд, аммо барои идомаи сохтмон ба кӯмак ниёзманданд. Мумкин тарафи давлат шавад, мумкин тарафи ҳукумат шавад, ё ҷамоат шавад. Хоҳиш дорем, ки ёрдам кунанд мо. Пас аз як моҳи сару садо дар бораи таҷовуз шудани духтари 4-сола аз ҷониби хешовандони наздикаш дар шаҳри Турсунзода 2 нафарро дастгир карданд. Гумонбарон амак ва амаи духтар ҳастанд. Ҷониби дигари баҳс қаблан иддаои дастдарозӣ ба номуси бародарзодаи худро рад карда, онро талоши интиқомгирии арӯси пешини хонавода дониста буданд. Қазияи таҷовузи ин хурдсол имрӯз дар ҳузури раиси Маҷлиси миллии Тоҷикистон низ дар ҳоле баррасӣ шудааст, ки таи наздик ба як моҳ мақомоти давлатӣ ба ин қазия вокуниш накарда буданд. Ҳамкорам Сарвинози Рӯҳулло ин мавзӯъро хуб медонад ва ҳоло тафсилотро аз ӯ мешунавем. Ҳодиса охири моҳи гузашта тавассути Радиои Озодӣ расонаӣ шуда буд ва дақиқан ҳафтаи пеш низ дар як муроҷиати видеоӣ бобо ва биби ин кӯдаки 4-сола аз президент Эмомалӣ Раҳмон ва шаҳрдори Душанбе Рустам Эмомалӣ хостанд, ки омилони ин ҷинояти сангин пайдо ва ҷазо гирифта шаванд. Дар пайи субҳи имрӯз Додситони кулли Тоҷикистон хабар дод, ки 2 нафар аз хешовандони падари ин кӯдаки 4-соларо боздошт кард. Сарвиноз, муттаҳамон дастгир шуданд, аммо айбномаи расмӣ нисбати онҳо эълон гардааст ё не? Додситони кулли Тоҷикистон дар хабараш гуфт, ки ин 2 нафар боздошт шуда дар боздоштгоҳи муваққатии шаҳри Душанбе нигоҳ дошта мешаванд. Вале як нафари огоҳ аз тафтиши ин қазия ба Радиои Озодӣ гуфт, ки дар ҳоли ҳозир бар асоси 110, яъне қасдан расонидани зарари ҷисмонӣ, парванда боз шудааст. Ин парванда нисбат ба амаи ин духтари 4-сола боз шудааст ва амаки ӯ барои 72 соат ба боздошти муваққатӣ оварда шудааст ва дар ҳолати исбот шудани таҷовузи духтарчаи 4-сола аз сӯи амакаш дар доираи ин ҳодиса метавонад парвандаи дигаре бар асоси моддаи 139 Кодекси ҷиноӣ, ҳаракати дорои хусусияти шаҳвонӣ дошта, илова шавад ва ҳамин тавр додситонӣ аз натиҷаи он хабар хоҳад дод. Сарвинози Рӯҳулло ҳамкори мо дар Душанбе буд. Дар сурати исбот шудани таҷовуз ба номуси кӯдак муҷримонро ҷазои хеле вазнин аз 2 то 20 соли зиндон ва ё ҳабси абад мунтазир аст. Мо ин қазияро пайгирӣ хоҳем кард. Гурӯҳе аз корбарони Радиои Озодӣ бо фиристодани наворе аз Абхозистон барои берун овардани онҳо аз ин минтақа кӯмак мехоҳанд. Ин муҳоҷирон теъдоди худро 10 нафар мегӯянд, ки моҳҳои тӯлонӣ бинобар пандемияи коронавирус бекор ва беҷои хоб монданд ва интизори бозгашт ба ватан ҳастанд. Онҳо аз мақомоти тоҷик дархост доранд, ки дар интиқолашон ба Тоҷикистон мусоидат кунанд. Имдодхоҳии муҳоҷирон дар ҳолест, ки аз моҳи март ба ин сӯ роҳҳои ҳавоиву заминии байни кишварҳо баста аст. Танҳо ҳавопаймоҳои чартерӣ аз Русия ва бархе аз кишварҳои дигар барои ба ватан бозгардонидани шаҳрвандони дармонда парвозҳоро анҷом медиҳанд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Хабарҳои Радиои Озодиро пайгирӣ кунед. Кам пул фиристодани муҳоҷирони корӣ боиси кунд шудани суръати рушди иқтисодии Тоҷикистон шудааст. Ба чунин натиҷа иқтисоддонҳои Бонки Авроосиёии рушд дар пайи як пажӯҳиш расиданд. Ҳамкорам Абдулло Ашуров, шӯраи иқтисодии Радиои Озодӣ, бо муҳтавои ин пажӯҳиш ошно шуд ва қабл аз оғози барнома бо чанд суоле ба ӯ овардам, то фишурдаи натиҷаҳои тадқиқотро баён кунад. Салом, бале, дақиқан ҳамин хел аст, Шаҳло. Бинобар гуфтаи пажӯҳишгарони Бонки Авроосиёи рушд, ки Тоҷикистон ҳам узви он аст, пулҳои интиқолии муҳоҷирони кории тоҷик аз хориҷа ба 30% маҷмӯи маҳсулоти дохилии Тоҷикистон баробар аст. Ин пажӯҳиш чанд рӯз қабл дар сомонаи расмии ин бонк нашр шуд. Ба ибораи дигар, муҳоҷирони кории тоҷик ҳар сол ба ватан пуле мефиристанд, ки баробар ба 30% молу маҳсулоте ки дар дохили Тоҷикистон истеҳсол мешавад баробар аст. Ҳамакнун бо кам шудани ҳаҷми пулҳои интиқолии муҳоҷирон суръати рушди иқтисоди Тоҷикистон ҳам суст шудааст, чун пулҳои муҳоҷирон ба истилоҳ драйвер ва ё нерӯи пешбарандаи иқтисодии кишвар ҳастанд. Ба иттилои Вазорати рушди иқтисод ва савдо дар нимсоли 2020 суръати рушди иқтисодии Тоҷикистон 3,5% шудааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 4% камтар аст. Дар ҳамин давраи соли гузашта иқтисоди Тоҷикистон 7,5% рушд карда буд. Барои возеҳ шудани масъала, Абдулло, пули муҳоҷирон чӣ қадар кам шудааст, ки рушди иқтисодро ба кундӣ рӯбарӯ кард? Охирон оморе ки аз ҳаҷми пулҳои интиқолии муҳоҷирони корӣ дорем аз моҳи июли имсол аст. Бонки миллии Тоҷикистон моҳи июл дар як нишасти хабарӣ дар шаҳри Душанбе эълон кард, ки муҳоҷирони корӣ аз хориҷа дар нимсоли ҷорӣ 999 миллион, яъне наздик ба 1 миллиард доллар пул фиристоданд. Ин пул назар ба соли гузашта 174 миллион доллар ва ё ҳудуди 15% камтар будааст. Бояд гуфт, ки пул аз муҳоҷирони корӣ аз ҳама кишварҳо ба Тоҷикистон ворид шудааст, на танҳо аз Русия. Ҳарчанд аксарияти муҳоҷирони кории Тоҷикистон дар Русия ва як қисме дар Қазоқистон кор мекунанд. Шумораи муҳоҷирон дар Русия ба гуфтаи мақомоти ин кишвар беш аз 1 миллион нафар аст. Мақомоти Тоҷикистон омори дигареро баён мекунанд, ки гӯё шумори муҳоҷирон дар ин кишвар ҳудуди 500 ҳазор нафар аст. Муҳоҷирони кории тоҷик, ки то кунун аз ноноварони хонаводаҳо дар Тоҷикистон буданд, бинобар пандемияи коронавирус ва рукуди иқтисод дар Русия қисме аз кору даромад маҳрум монданд. Баръакс, акнун бархиҳо ба дастнигари оилаҳояшон дар Тоҷикистон табдил ёфтанд. Ин аст, ки бархе аз муҳоҷирон барои бозгашт ба ватан ва хариди чипта дар парвозҳои чартерӣ аз хонаҳояшон дар Тоҷикистон пул мепурсанд. Ташаккур, Абдулло. Ман як омори дигарро низ аз қавли Вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон инҷо ёдоварӣ мекунам, бинандагони азиз, ки тибқи он муҳоҷирати меҳнатӣ аз Тоҷикистон дар 6 моҳи соли ҷорӣ 57% кам шудааст ва мақомоти тоҷик онро ба пандемияи коронавируси нав ва баста будани марзҳо рабт медиҳанд. Дӯстони азиз, дар идомаи барнома гузоришҳои дигар низ мунтазири шумост. Яке аз онҳо талоши сокинони деҳоти Шерхони Ҳисор барои ҳашар бунёди пул аз болои рудхонаи Кофарниҳон мебошад. Аммо пеш аз он як огаҳӣ. Шумо барномаи хабарии радио Озодиро тамошо доред. Сокинони деҳаи дар Ҳисор баъд аз саргардонии тақрибан 2 даҳсола тасмим гирифтанд бо талошҳои худашон аз болои рудхонаи Кофарниҳон пули овезон бисозанд. Барои шурӯи корҳои сохтмонӣ аз мақомоти маҳаллӣ иҷозат гирифта шудааст. Бунёди пул низ оғоз ёфт, вале идомаи сохтмон аз кӯмаки афроди хайрхоҳ вобаста хоҳад буд. Барод Юсуфӣ, ки аз деҳаи Шерхони Ҳисор баргашт, мегӯяд феълан сокинон ночор аз хадамоти қайқронӣ истифода мебаранд, ки ройгон нест. Қайиқронии чандинсолаи Хушвақт Файзуллоев шояд дар чанд моҳи баъдӣ хотима ёбад. Пешае ки ҳамроҳ бо падараш тақрибан 17 сол барои убуру мурури сокинони деҳаи Шерхонии Ҳисор аз болои рудхонаи Кофарниҳон ба самти Душанбе кӯмак мекард. Мегзарам 10 нафар, 15 нафар. Кадомиш мақсад зарурия кор дора мегзарад, надорад ҳеҷ. Ҳолатҳое буд, ки шабона гузарондагиён. Сабаби хатм шудани кори Файзулло он хоҳад буд, ки пас аз 17 соли интизорӣ сохтмони пули одамгузар болои рудхонаи Кофарниҳон дар канори деҳаи Шерхонии ноҳияи Ҳисор шурӯъ шудааст. Сокинони деҳа пас аз иҷозати мақомот ба таври ҳашар ва кӯмаки мардум ба оғози бунёди пул даст ёфтанд. Мо муроҷиат ба шаҳри Ҳисор вай кардем барои ҳуҷҷатгузорӣ, лекин ин марз маъмури Рӯдакӣ буд ва ё моро дастгирӣ карданд, албат ва ё бо дастгирӣ ва ё моро ноҳияи Рӯдакӣ карданд. Ман шахсан ба пеши раиси ноҳияи Рӯдакӣ Акрамзода даромадам. Он шахс беҳтарин ба мардуми мо мисол дастгирӣ намуда, дар як рӯз қарора гирифта дод. Роҳи сокинони деҳаи Шерхонӣ то Душанбе аз болои дарё 13 километр аст. Вагарна маҷбур мешаванд барои расидан ба Душанбе аз тариқи Ҳисор бештар аз 50 километрро тай кунанд. Ҳамин хали турба ози якум шумо задагӣ, мана дуюм шай, 5 таи дига то анам ҷое ки қайиқ оз дидесте, то ҳамуҷара 5 таи дига мешавад. Баъди вай 2 таи дига пояу ай ду тарафи об мешавад, бо ай хушки ай тараф ҳам мешавад, ай тараф ғайри 5 турба бо ҳарфи Т мешавад. Болоша швелер мемонем, швелере хак оз вайра инженер мун гап мезанад, мисол масофаи чанд қа 25 30 300 мешавад, вай номаълум. Сокинони деҳаи Шерхонӣ барои оғози пули одамгузар сармоя доранд ва мунтазиранд, ки барои анҷоми муваффақонаи он афроди хайрхоҳ барояшон кӯмак мекунад. Мумкин тарафи давлат шавад, мумкин тарафи ҳукумат шавад ё ҷумоат шавад. Хоҳиш дорем ки ёрдам кунанд мо. Дар сурати бунёди пул ҳамзамон бо сокинони Шерхонӣ роҳи мардуми деҳоти Кӯҳнабой, Сумбула ва Боғ низ барои расидан ба деҳоти ҳамшафати соҳил ва шаҳри Душанбе ба маротиб кӯтоҳ шавад. Аммо феълан қайиқ ягона воситаи кӯтоҳ кардани роҳ дар ин маҳал боқӣ мемонад. 6 моҳ пеш, яъне 11 март, Созмони ҷаҳонии тандурустӣ эълон кард, ки сирояти COVID-19 саросари ҷаҳонро фаро гирифта ба пандемия табдил ёфтааст. Донишгоҳи амрикоии Ҷон Ҳопкинс мегӯяд, дар ин муддат наздик ба 28 миллион нафар дар тамоми дунё ба ин беморӣ гирифтор шуданд. 9 сентябр шумораи фавтидагон ба беш аз 900 ҳазор нафар расид. Дар Тоҷикистон низ ҳамарӯза омори сироятшудаҳои ин беморӣ аз ҷониби Вазорати тандурустӣ нав мешавад. Дар шароити пандемияи коронавирус сокинони кишвар 11 октябр барои интихоби президенти Тоҷикистон пои сандуқҳои овоздиҳӣ мераванд. Сарвинози Рӯҳулло ва Шаҳлои Абдулло дар ин бора гузориш доранд. Пас аз як моҳ дар Тоҷикистон интихоботи президентӣ баргузор хоҳад шуд. Аммо ба фарқ аз солҳои пеш, имсол ин маъракаи сиёсӣ дар шароите баргузор мегардад, ки тамоми ҷаҳонро бемории коронавирус фаро гирифтааст. Дар аксари кишварҳо, аз ҷумла дар Тоҷикистон низ баргузории ҳама гуна чорабиниҳои серодам манъ шудааст. Мақомоти тоҷик мегӯянд, баргузории маъракаи интихоботӣ дар ин давра дар кишварҳои дигар таҷриба шудааст. Комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ гуфт, ки ин чорабинии сиёсӣ дар чаҳорчӯби риояи қоидаҳои беҳдоштӣ баргузор мегардад. Аммо дар ин ниҳод дар посухи расмӣ ба Радиои Озодӣ чӣ гуна роҳандозӣ шудани чораҳои беҳдоштиро шарҳ надодаанд. Сокинон гуфтанд, дар баробари қоидаҳои беҳдоштӣ ҳузури пизишкон низ дар нуқтаҳои райдиҳӣ муҳим аст. Бояд аз шӯхи температураи шаҳрвандонро санҷида ва дохили маҷлисгоҳ интихобот дарояд. Агар ташкил мекарданд, мисол маводҳои антисептикӣ ва дигар маводҳое ки ба паҳн шудани ин вирус муқовимат мекунад, бисёр хуб мешавад. Интихобот ҳамонему инем ҳозир маршруткаҳоро бинем, ки дар болои якдигар савор мешаванд бе ҳамин ниқоб. Интихобота бо дуртар мераванд ку. Ҳар кас бо пешгирӣ кунад, чизи худо беҳад хубе. Фақат не ки ҳама сидқан бошад. И хел барои худша нишон додан не. Дур дур истам, маска пӯшам. Ҳам хел зиёдтаи одамо берун баист. Тоҷикистон 30 апрел аз вуҷуди коронавирус дар кишвар хабар дод ва то имрӯз ҳудуди 9000 нафар ба ин беморӣ гирифтор шуда, 70 қурбонӣ доштааст. Баъзеи дигар аз интихобкунандагон нуқтаҳои райдиҳиро дар утоқҳои хурд мувофиқ намедонанд. Аммо Созмони ҷаҳонии беҳдошт ба мақомоти Тоҷикистон машварат додааст, дар давраи пандемия барои ҷилавгирӣ аз паҳншавии ин беморӣ аз эҳтиёт кор бигиранд. Ва дар шаҳри Душанбе рӯзҳои 28 29 сентябр ҷаласаи навбатии комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистону Ӯзбекистон оид ба ҳамкориҳои тиҷориву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангӣ баргузор мешавад. Тафсилот дар вебсайти мост. Дар ин ҷо барномаи имрӯзро ба поён мебарем. Шумо, бинандагони азиз, чун ҳамеша метавонед ахбори бештар аз инро дар сомонаи Радиои Озодӣ зери нишони www.ozodi.org бихонед ва наворҳои рӯзро дар Озодӣ видео канали мо дар Ютуб бубинед. Бароятон дар 2 рӯзи оянда истироҳати бофароғат мехоҳам. То мулоқот дар ҳафтаи нав, Худо нигаҳдори ҳар яки шумо.